ассалому алайкум дӯстони азиз. апа ва хӯракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. умедворам ки сеҳат саломат ҳастен. ирӯза видеои худмона сар мекунем. ай тарзи тайёр кардани рогаликҳои резона гам бо лаззат. маҳсулотҳои лозимаро дар рӯи экран нависта мемонам. ай сари видео результати кори худмона нишон додам ки анами рогалики мо чӣ намуд мешавад ба ҳамин қадар маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад. сливичные масло 400 грамм. ма 2 дона маска кати кардам. шумо метавонед ки 1 дона кати кунед. дар ҷа ма дорам ҳам шедрая лета, ҳам хазяюшка. мешавад ба якташ истифода кунем. азбаски дар холодильнике ма ами 2 намуд будак. барои ҳамин ма ай ҳамиё гирифтам, тайёр кардам. баъд ордер лозим мешавад 800 грамм 700 грамм бигирен. ками кадагагар шумо да метавонед ки бо илова кунен орда. разрыхлитель 1 дона 18 грамма, ванилин 1 дона, сметана 1 дона 200 грамма, тухм 1 дона, варёнка 1 дона, сахарная пудра мерава. варёнка драни ами рогалико монда дар кор мешавад. сахарная пудра боша ай ҳама болош. ҳама ира дар рафти видео шумо тамошо карда метавонед. чӣ хеле ки диден мо орду маслара хушрӯ якҷоя кардем, хеле як умоч кардем. баъд ё боша сметанаро қати тухм андохтем. разрыхлителу ванилинам дар дарни ҳамон орд андохтаги будем духтаро. чӣ хеле ки дар навор шумо диден. баъд хеле як хамири хушрӯвак шӯридем. на сахт на суст. фикр мекунам ки дар навор хушрӯ нишон дода шудагӣ. баъд хел ба 4 қисм тақсим мекунем як ними зуволаҳоро. баъд ӯ зуволаи дигариша боша кулулача мекунем. аввал мо инами зуволаҳоро ҳамаро мегирем, дар холодильник мемонем. меядам дам мегира, намедонам 10 дақиқа 15 дақиқа мемонем. минутша рости нигоҳ накардам ки чанд қа мондум. тақрибан 10-15 минут мондум ба фикрам. баъд ё боша мегирему. баъд кори худмона сар мекунем. дар рафти видео ҳама ира шумо тамошо карда метавонед. апа ва хӯракҳои ширини ма, ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам барои дастгириҳои беандоза. ай ҳамаи шумо миннатдорам. чӣ хеле ки чанд рӯз видео намондум. бисёр пурсидаистен ман. духтарон камтара корум бисёр шудага. дар ютуб камтарам. бовар кунем успеҳ намекунам ки ҳами ютуб будром. хай иншаллоҳ чени имкон видео мемонам тона. видеоакома не ки дастгирӣ кунен духтаро ки баъд яке агар бинам дастгирӣ камай мумкин ки баъд дигар видео намонам барое ки корум бисёртарака бо дар иловаи вай кором шуморо бе видео намонам. гуфта бо ҳам хали саросема шумо дар видео монтаж мекунам мемонам. барои ҳамин дастгирия фаромӯш накунед. чӣ хеле ки диден ай чӣ гирифтем. ай холодильник гирифтем. ами хамирмона сар кардем. кори худмона инам хай рогалика ҳамаи мо медонем ки ба ҳамин тарз мебаранд. ҳамун куллаҳоро тинук мекунем. баъд инам хел мебарем. варёнка мемонем дар дарунаш. хушрӯвак мепечонем. баъд духтаро мумкин ки ҳоло бигӯянд ки хай варёнкааш ай даруш мебуроя намебуроя. духтаро агар шумо ами варёнкаи русладаро истифода барин агар намебуроя. ягон хел шуморо ғам наметия. ана дар ҳолате ки шумо варёнкаҳои дига хеле истифода мекунен. ириска навистаги баъд бо чанд намуди дигаам дидагиам истифода мекунен. хай мумкин ки ӯ буроям. лекин и варёнкаи руслада беяд ами варёнкаи нағза беҳтарина. ман ай ҳами паста яъне ай ҳами истифода мекунам. дига намудоша истифода накардам. ина мекунам истифода. и хай варёнкаи санҷидашуда айда чӣ дар кора. хай бо ягон намуди дига гирифтан 1 сомон 2 сомона мақсад чӣ мекунем да эконом мекунем ки ҳамун маҳсулоти моро ҳамаша безе мекунам пухтупазмона. барои ҳамин тавсия метиҳам руслада дар ҳама намуди пухтупазотон истифода кунед. беҳтарина. ина чӣ хеле ки диден рогаликом хушрӯвак мепечонем. баъд як ними хамире ки
монда будем хе калон да дирни халдени мегирем ҳамра ба шарикчаҳо ҷудо мекунем. баъд ӯ шабо дига намуд мепечонем. ина чӣ хеле ки дидестем нишон додестам дар навор. ма кӯшиш мекунам ки чӣ қадар сода карда шумо да фаҳмонам ки шумо ягон чӣ бифаҳмен. барои ҳамин кӯшиш мекунам чени имконият кӯшиш мекунам ки сода карда барои шумо фаҳмонам. баъд як комментария як хоҳарҷони мо нависиянд ки бо қасам хӯрдиян ба худо гуфтиян и канала ман нав ёфтум и апа чӣ хеле апае бошанд ки вай бесекрет ҳамаи чизошона пухтупазошона нишон додестиян. ма курс рафтум ки мада ранги ҳами апа даже мақсад ма пул расход кардам ранги ҳами апа чӣ хеле ки дар видеошон фаҳмондагиян ҳам хеле фаҳмонда шудагӣ нестай. хай яку ман намедонам ман рости ман худам курс нахаридам намедонам ки дар курсҳо чӣ хел меомӯзонанд. рости гапа мегӯм хай ма чизе ки нависиян ҳамура мегӯм ака хеле ай пеши худам ягон чиз дига нагуфтестам. ҳам хеле гуфтиян ки ранги ҳамиҳо фаҳмондагӣ набуд. бохай хеле раҳмат гуфтиян раҳматҳои калон шумо даям хоҳарҷони ма барое ки суханои беҳтарин мегӯед. метонистен ки шумо нанависен метонистен ки ҳамин гапора нагӯен. лекин хай миннатдорум аз шумо ки қадр карден меҳнатҳои моро. бовар кунен духтаро кӯшиш мекунам ки як чизак омӯзен. агар не ма на ҳамин видеом пул кор мекунам на ягон чи бовар кунен духтаро. ма даже реклама намемонам дар байни видеоҳом агар аҳамият дода бошен. агар чихе ягон рекламаи манфиатнок набиёя агар ман намемонам рекламаҳои ҳархела. мақсадам ки як рекламае ки мемонем мо насанҷида мемонем ам рекламара. мақсад вай пул мо дар ҳалол намеғалта барои чӣ ки мо аниқ намедонем ки вай чихе ҳаста неста. мақсад ӯ пули гирифтагимона мо дар фарзанд мо истифода мекунем. ай ҳамин ҷиҳат ма хеле пеши худам тасмим гирифтам ки рекламаҳои ҳархела намемонам. агар ягон рекламае боша ки ба манфиат боша фиребгарӣ набоша бисёр вазифаҳои нағз агар ки мондагӣ бошанд бисанҷимш ки хуб ай мемонам ай хеле намемонам духтаро. барои ҳамин сарпарасти ҳамин видеоҳои мо рекламаҳоянд. барои ҳамин ман бугум ки ин ин видео ма партофтум мақсад ман дар дарни ин реклама монда и қад сум кор кардам. агар шумо фикр кардаеста бошанд ки ман барои сум кардестам ҳамин кора не духтаро. ин ҳамин видеоҳом як намедонам 10 видеом ба фикрам ҳамин охирон вақто хос ай барои Аллоҳ барои омӯзондани шумо тайёр карда шудагӣ. ягон хел рекламаам намондагим дар байнаш. барои шумо мондестам духтаро. барои ҳамин дастгириро фаромӯш накунед. ана баъд кӯшиш мекунам ки сода карда фаҳмонам. баъд як комментария дига да як намедонам зан ҳастанд хай видеоҳои моро занҳо тамошо мекунанд нависиянд ки хай намефоратона овоз намонен музика монен гуфтагия. хай ваё як нафаранд. ма барои як нафар видео намекунам ку ма видеоҳои мара зиёда ҳаста видеоем ки 170-180 ҳазор просмотр дора. аку нигоҳ кунед ин қадар одама ман яъне монам гапи одама бигирам неку. овоз намонен музика монен мегӯям музика монен ами видеотонам хемони ойра нафаҳмонӣ вай музика дар дарни музика гуфта шудагия ки ҳамира чӣ хел тайёр кардагия. бовар кунед шум дар чӣ шид дар комментариҳо шид ин рагали ки мо тайёр шид. хай чӣ хеле диден дар 2 пакет сахарни пудра гирифтем рагаликора андохтам хел чӣ кардем сахарни пудра кардем. тарзи печонданашам нишон додам. фикр мекунам ягон муаммо намонд дар дарни ами пухтупазам. хай бо чизеро нафаҳмидем метавонем ки дар комментария савол тиҳем ҷавоб метиҳем. шояд ки ягон нафар аз сари вақт ҷавоб дода натонистесам. лекин кӯшиш мекунам ҳар вақт ки вақт ёфтам даромада комментариҳои шуморо ман ҷавоб метиҳем. ҳазор раҳмати калон як бор дига барое ки дар канали ман ҳастен барое ки видеои маро дастгирӣ мекунен.
хулоса ки ҳамаактон зиёд миннатдорам. баъда павху харакҳои ширини ма ки дар ғарибӣ қарор дорен, дар комментария нависен ки дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. ман ҳамеша дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастам ва павху харакҳои ширини ма. аллоҳ пушту паноҳтон боша, аллоҳ нигаҳбон боша шумора. видеои мо оҳиста оҳиста ба анҷом мераса. хайр дӯстони азиз, ҳамаактонро дӯст медорам. то видеоҳои оянда.